Так, салом алейкум бародарони азиз. Ман бо шумо Ислом. Ин канали Ҷавонон ТЖ мебошад. Ман имрӯз ба шумо як программаи Ямахаро нишон медиҳам. Барои вай программа Ямаха медароем Play Market. Дар поис Play Market менависем ба ҳарфи англисӣ org меброя. ина ман скачат карагиам. баъди скачат кардан якумш открит мекунем. бародаро вапше бовар ки чӣ аҷоибай. нигоҳ кунедам овозиш ранги нами Ямаха. нигоҳ кун, мисол ина овози пианинай, овози тутукай, мисол овози на сурати навушникай, ина сурати гитарай. ба ҳар як кадами ҳамин мисол овози ҳамина дига мекунем. мисол мақсад бигем ба ҳамин пианинаҳай. ина нигоҳ кунед. ина ба овози тутук. мисол ба ҳар як кадами ҳамин ина ба ҳарфи даболо нависагиай ку. ина ба англисӣ нависаги намедонам. ина короче сирхай зарда ана болоро меҷихем. не мисол музикаҳоро алиш мекунем. ана баъд ина меҷихем. меҷихӣ вақти ҷихидӣ мисол музика мезанем. ина музика мезанем баъд айнаи гирдак мисол музиката бо дига хел мекунем. мисол разни чиз мекунӣ. ина да овози мисол яъне пианина. ина мисол диде бародаро чӣ хел овози зӯр дора мисол. ина мисол диде бародаро чӣ хел овози беҳтарин намисол. намисол айнҷа дига овозишро дига мекунем. ина бародаро ина музикара ки мешиноса бародаро. мисол ҳамун музикае ки омега ку клипи Рустамай ку аруси хушрӯ ки меши, аруси маълим ки меши. анамин музика музикаай. на диде бародаро анаи гир мисол пастобланд мекунӣ. мисол аягаду себум зонига бе бародаро ин тари короче беҳтарин чизай.